баъди соҳибистиқлолӣ сиёсати давлат дар соҳаи саноат комилан тағйир ёфта, таваҷҷӯҳи асосӣ ба тақвияти истеҳсолот ва содироти маҳсулоти тайёр бо роҳи ворид намудани технологияҳои нав, истифодаи ҳарчи бештари манбаъҳои ашёи хоми маҳаллӣ, коркарди пурраи он ва истифодаи васеъи захираҳои меҳнатӣ равона карда шуд. дар натиҷа танҳо дар 5 соли охир дар дохили мамлакат ба маблағи умумӣ беш аз 44 миллиард сомонӣ маҳсулоти ивазкунандаи воридот истеҳсол карда шуд, ки боиси хеле коҳиш ёфтани вобастагии бозори истеъмолӣ аз маҳсулоти воридотӣ гардид. бо мақсади тадриҷан зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии рақобатнок, роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноати кунонӣ бо суръати мамлакатро ҳадафи чоруми миллӣ эълон намудааст. давоми соли 2020 аз ҷумҳурӣ ба хориҷи мамлакат ба маблағи 14 миллиард сомонӣ маҳсулот аз ҷумла алюминии аввалин дараҷа, маъданҳои тоза карда шуда, профилҳои алюминии рӯйпӯш, симент, ангишт, нахи пахта, ресмони пахтагӣ, маҳсулоти дӯзандагӣ, консерваи меваю сабзавот, меваи хушк, нӯшокиҳои ғайриспиртӣ ва ғайра содирот карда шудааст, ки аз ин 12 миллиард сомонӣ ба соҳаи саноат рост меояд. агар соли 1991 дар мамлакат ҳамагӣ 358 корхонаи саноатӣ ба қайд гирифта шуда бошад, танҳо соли 2020 300 корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ бо зиёда аз 6500 ҷойи корӣ сохта ба истифода дода шуданд. дар натиҷа соли гузашта шумораи корхонаҳои саноатӣ ба 2274 адад расида, тибқи ҳадафҳои муайян гардида дар 7 соли оянда ба зиёда аз 3500 расонида мешавад. маҳз фароҳам овардани шароити арзандаи кориву дастгириҳои рӯзафзуни президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба ин соҳа буд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай аз кишвари воридкунандаи бештари маҳсулот ба содиркунанда табдил ёфт. бо мақсади зиёд намудани иқтидори содиротии мамлакат, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ, саноати кунонӣ бо суръати мамлакат аз ҷониби роҳбарияти олии кишвар барномаву ҳадафҳои мушаххас гузошта шудааст, ки ин ҳама ба хотири беҳтару хубтар гардидани сатҳи зиндагии мардуму рушди соҳаи саноати мамлакат мебошад. абдулҳамиди назир, меҳрӯзи ҷумъа, мақсади мақсад, ахбор.